Привет, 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 привет. Салам алейкум, салам алейкум, салам алейкум. Привет, привет, привет. Салам алейкум, ай Америка. Валейкум салам. Тоқи чанд сол мегам? Я чиқад дугор мекунем. Соз нақс, ҳама соз. Тоқи не ки бисёр зебдага, бисёр чада. Дар канал як видеои нав буромад. Бидред тамошо кунед, роҳат кунед. Дар канали Ҳамнафас дар YouTube бизанед, тамошо кунед. Салом алейкум мега. Ва алейкум салом. Чӣ ба хоб нест мега. Барои чӣ ки навҳози айхо хестам. Уже як рӯз шид. Соат чанд шид? Тоз соата бинам. Хайли соат 3 шид. Уже ҳамин ним соат дига гап мезанем, тамом мехезем. Бизна айхо хестам, 1 соат хӯ рафтем, 2 соат хӯ рафтем. Ахи чӣ кардам? Хеле гап буда. Тоқиро соз мон мега. Охир айби тоқи охир и тоқиро соз монӣ бо серона каҷала меша. И ҳамин тоқида фарқш нест яда барои мақа. Хеле гап буда. Ана короче салом мега. Ва алейкум салом. ишқи хандиста. Зур ханди. Пурнимат намекунӣ мега. Не, ман шогирд намегирам. Барои чӣ ки ҳеҷ хеле озӣ. Ҳозир вақти хубай. Вақти хубай мегум, вақти сар шуда. Вақти хубай мегум. Короче ҳозир хай дастуро бушӯем, бихезем, ақафои кор бошем. Ҳозир як ним соат дига, 1 соат дига рӯз мешава, уже тамом. Хеле гапҳо. Короче говорят, соат чанд гуфтам? 3:10 шидидӣ. Ман қадди шумо 10 минут гап задам. Хеле гапҳо дӯстони азиз. Короче говорят, дар YouTube дар канал Ҳамнафас видеои нав партофтам. Агар тамошо накарда бошед, бидред тамошо кунед, роҳат кунед. Бисёр хабарои муҳиме. Хабаро ай самолёт, хабаро ҳамуҷоро хондам. Чӣ гуфта будам? Аид бурума. Ҳамуҷоро бинед, ҳамун видеоро дар бораи самолёт чӣ қадар давидум ҳастаю. Уша хай намедонам. Короче фаҳмондагим дар ҳамуҷо. Дар YouTube дар канали Ҳамнафас. Бидред тамошо кунед, роҳат кунед. Марҳамат. Анака ман вообще тамошо намекардам. Як дӯстам партофт, хай иқа тамошо кардам, хай созӣ. Ман гуфтам ки ман созам, ман хеле девона пиёна нестам ки ман созам, ман 100%. Ман мисоли гап ҳеҷ нест, нормалиям. Хеле гапҳо да. Анака як зафтар кунему. Не, ҳоли соат хай 6 зафтар мекунем. Барои чӣ ки ҳозир хай пешакӣ мехӯрӣ, бо оборот бо дига хел мешавад. Барои ҳамин худа обороти шикама бояд эҳтиёт кандар кунам. Жилутка мегӯям, чӣ мегӯям? Хеле эҳтиёт кандар кунам. Бародаро эҳтиёт шавед. Бисёр эҳтиёт шавед. И касалӣ, ҳамин касалӣ номаш чӣ буд? Касалӣ номаш коронавирус. Ҳамин касалии коронавирус эҳтиёт шавем ки кори шӯхӣ нест. Андак-мандак. И як бизана безеб барои ҳамин худа эҳтиёт шавем. ҳамун касалиро дидем, ҳамун хай коронавирусро дидем, эҳтиёт шавем. Барои ҳамин худа эҳтиёт шавем. Ҳалла короче эҳтиёт ними ҳаёт.
короче мехонем. Мега доб куд, доб охи аг ҷош мекунӣ, иҷара ман нафаҳмам иҷада, уҷада, иҷада чиро биҷиқам охи. Хай инера меджиқи мега доб кун. Исче бу вопрос, здесь будет показание вопрос ваших зрителей. Я намефаҳмам. Короче бисёр чӣ доб мекунӣ. Ама як бор салом бигӯ. Хуб гуфтам, 10 бор гуфтам. Ва алейкум салом. Ина бо ихлиша бо мегӯм. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Мешам хе. Нака доб кун мега. Охи кичора баҷиқам доб шав. Охи ман нафаҳмам хеле чиза. Хеле чиза вале як канта специалист шавем, баъд буфаҳмем. Пад мега ту чӣ кораи мега. Ман фақат пул ҳам печат мекунам. Фақат корум пул печат кардане, дар чамодон бур кардане. Шогирду телехо аст, як шогирдига бо ба наздики оформинг мекунам, 8 та мешава. Оли ҳами 7-таш оли бихронам. Чӣ хеле озид. Фақат пул печат мекунам, ҳами тоқиқати мехед. Ҳами тоқиро мешум, ови тоқиқати болои пулдам чӣ мекунам ки штоби ки баракати тоқи бо дига. Немехел да. Хай ҳам бисёри хай медонем ки ман хабарҳои муҳимро дар шумо мерасонам. Неки дар канал видеои зур буромад, мана бисёр махқул шид. Неки ҳами видео ман тамошо кардам, мана ганда махқул шид. Ана самолёто хайна ана ухали шида. Ана ҳуи шида аэропорт чӣ хел шида ки хел да. Неки мана хай ганда махқул шид. Хел да. Неки дигари видео махқул нашида, ҳами видео мана чӯта ганда махқул шид. Интересно. И дахми шавиам паша ғам метеда. Як чӣ боша ки бизани линк дастуша бишкани пашора. Пашо ира хаби курпаша пеш ҳами камера меояд. Ҷои ҳами рӯшанӣ меояда. Неки ҳами пашо дига вақт ма эфир кунам пашо. Пашо пешқа компютера бисёр шидем. Як кинои чӣ мондагим ба фикри пашо ба як очра тамошо дорам ҳамҷа. Кинои ухале ана баъд тоқиқати бизан мега. Охир тоқиқат бизанам. Бо пашо бо чинаша чӣ хеле шиди. Ана ман ҳамин ростига қати пашо қати як ба як ҳамин чӣ хеле охи гап мезанам. Ҳамин пашороли ин паша чӯта дору меорем, дору ҳеҷ касаца намекунад. Паша намедонам чӣ хеле невидинка чӣ. Ин пашо меа ғам метиҳад дар вақти эфир, дар вақти ис пашо меа ғам метиҳад. Ҳам мегӯм ки ҳам яктай пашаро биқапам, дасти пӯша сахт бандам, бизанам резаш кунам, ба дигару пашоҳо дарс шавад. Чӣ хеле ҳамин гапи ман. Ба фикрам ки ҳаматон розӣ. Ина бо кучи мода купаша хуна як чита оҷа киштам. Ҳозина пеш эфир. Пусш ғалтиз. Хай короче ҳамда. Баъд хай пашо ҳамин хай купашаро биқапам. ҳамо хай якум очра гарданша бишканам. Қати ҳамо китифош. Ана курпаша чӣ хеле охи курпаша медава руд мешинаву мистакам меқапам як тир мегирад дар инҷа. Чӣ хеле охи мегада сахта. Барои он қадар ана пашоро чӣ кардам